Салом, бинандагони азиз. Барномаи Ахбори Озодӣ бо хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон тақдими шумо мешавад. Абдулло Ашуров ҳастам ҳамроҳатон. Имрӯз душанбе, 12 июл. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барномаи имрӯз. Иллат дар мобил аст, на дар суръати интернет. Хадамоти алоқа ба муштариён машварат медиҳад, ки телефонҳояшонро иваз намоянд. Дар ҳоле ки сокинони Кӯлоб аз камбуди оби ошомиданӣ шикоят доранд, идораи обу корез мегӯяд, оби нӯшиданиро набояд барои замину чорво истифода бурд. Тамоми мавҷудоти зинда ҳамаш аз оби нӯшокӣ, барое ки оби нӯшокӣ аст, аями истифода мебарад. Пешниҳоди иҷозат барои бисёрҳамсарӣ ба мавзӯи доғи интихоботи Бишкек табдил ёфт. Аксарият мухолифанд, вале ин ташаббус пуштибон ҳам дорад. Агар тавонад, бигзор панҷ-шаш зан гирад. Мақомот дар Тоҷикистон мегӯянд, барои осебдидагони зилзила дар ноҳияи Тоҷикобод хайма ва маводи озуқаворӣ тақсим карданд. Қобил Исмоилов, раҳбари шӯъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар Тоҷикобод, рӯзи 12 июл ба Радиои Озодӣ гуфт, оҷонсии захираҳои моддии давлатӣ ба хонаводаҳои зарардида орд, равған, шакар, биринҷ ва дигар анвои ғизо тақсим кард. Тақсими кӯмакҳо, ба гуфтаи ӯ, идома дорад. Айни замон комиссияи ҷумҳуриявӣ, ки таҳти раҳбарии нахуствазир Қоҳир Расулзода амал мекунад, машғули ҳисоби ҳаҷми зарари воридшуда аз зилзила аст. Бинобар гуфтаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода, ба манзили 131 нафар қисман осеб расонидааст. Хадамоти алоқаи Тоҷикистон иддао кард, ки суръати интернет дар кишвар паст нест, балки дастгоҳҳои муштариён, аз ҷумла телефонҳои дастиву компютерҳо, заифанд ва барои қабули интернети баландсуръат омода нестанд. Ин нукта дар нишасти хабарии хадамоти алоқа имрӯз дар шаҳри Душанбе дар посух ба суоли хабарнигорон садо дод. Ҳамкори мо Нигораи Фазлиддин ҳам дар ин нишаст ҳузур дошт ва ҳоло гузориши ӯро дар ин робита мебинем. Сару садоҳои зиёде вуҷуд дорад, ки ширкатҳои интернетрасонии Тоҷикистон ба ғайр аз Тоҷик Телеком интернетро аз хориҷи кишвар харидорӣ мекунанд ва дар дохили кишвар мефурӯшанд. Суоли хабарнигори Азия Плюс Мусо Бобохоҷиев боиси асабӣ шудани муовини раиси хадамоти алоқаи Тоҷикистон Илҳомҷон Атоев гардид. Ҳамин мақсади саволои ту дар чи аст, бародари азиз? Гӯш кун, мо ҳам қаллоия дорем, механдид. Барои чи? Устод, мо дар пахши мустақим қарор дорем, ман ба шумо мерасонам. Фаҳмидам, та ман саволи шуморо ҷавоб додам. Шумо медонед, ки дар Тоҷикистон қонунгузорӣ аст, чорабиниҳое ҳастанд, ки амнияти давлату кишварро таъмин мекунанд. Ин масъала ҳамарӯза дар баррасии ҳукумат ҳастанд. Оё шумо медонед, ки агар ҳукумат сари ин масъалаҳо кор накунад, эҳтимол вазъият дар мо ба мисли Сурияву Афғонистон шавад? Дар робита ба мушкилоти пайдо кардани баъзе хадамоти шабакаи иҷтимоии Фейсбук чунин посух дод. То ҳамин рӯз, айни замон, тамоми сомонаҳое ки дар шабакаи интернет дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъоланд, ин дар назар дорам хосте ки видеои Ютуб, Фейсбук, мо чӣ дорем, дигар мессенҷерҳо фаъол ҳастанд, ягон маҳдудияте вуҷуд надорад. Корбарон шикоят доранд, ки чанд муддат аст, ки сомонаҳои Радиои Озодӣ ва Азия Плюс масдуданд, аммо маҳсулони хадамоти алоқа пофишорӣ мекунанд, ки ин гап нодуруст аст. Бовар кунед, аввали ман мекушонам вебсайти шуморо, Озодира. Телефони ман ҳам телефони Озодист. Ина Озод фаъола ина. Ба гуфтаи масъулони хадамоти алоқа, мушкилӣ дар дастгоҳҳои истифодабарандагон аст, на суръати интернет. Ина дуруст бифаҳмед, интихоби дурусти таҷҳизоти ниҳоӣ. Ина бинед, шумо агар дар хона телевизори бо сифати нағз дошта бошед, нағз мебинед ранги хуб, системаи хуб. Агар телефони мобилӣ ба сифат бошад, ки суръати талаботи техникиро иҷро намекунад, албатта инам омил шуда метавонад. Яъне ки избои базавие, ки ҳамун стандарти қолаби 3G надорад ё 2G надорад ё 4G надорад, яъне ки суръати интернет аз ӯ лиҳоз паст мешавад. Вақте ин гузориш омода мешуд, яъне пас аз нишасти хабарии хадамоти алоқа, дастрасӣ ба сомонаи Радиои Озодӣ беқулфшикан аз тариқи тамоми ширкатҳои интернетрасон мумкин шуд. Аммо тавре мебинед, сомонаи хабарии Азия Плюс то ҳол баста аст. Аммо масъулони хадамоти алоқа инро инкор мекунанд. Нигораи Фазлиддин, Радиои Озодӣ, Душанбе. Бинандагони азиз, суръати интернети шумо чӣ хел аст? Аз сифати интернет қонеъ ҳастед? Фикру андешаҳои худро дар ин робита ба Радиои Озодӣ нависед. Дар гармои тобистон сокинони Кӯлоб, ба вижа сокинони баландошёна, ба камбуди об рӯбарӯянд. Сокинони баландошёнаҳо маҷбуранд аз дигар маҳалҳо бо зарф об кашонанд. Идораи обу корези шаҳри Кӯлоб мегӯяд, норасоии об аз он аст, ки қисме аз сокинон оби ошомиданиро барои обёрии дарахтон ва полез истифода мекунанд. Гузориши Маҳмудҷон Раҳматзода аз шаҳри Кӯлоб. Яке аз корҳои ҳаррӯзаи ин мард бо оби ошомиданӣ таъмин кардани хонавода аст. Барои ин вай ҳамроҳи набирааш бо аробаву зарф аз ҳар гӯшаи шаҳри Кӯлоб об мекобад. Имрӯз онро аз назди боғи фарҳанг пайдо кард. Гулнамо Қурбонова ҳамсояи ӯст. Дар хонаводаи ӯ ҳам мисли ин мард як нафар вазифаи обкашониро дорад. Ами мири шаҳр сари хати ҳами кӯчаи перона ба пеш ҳами боғи Садали Валзода мегзара. Намебина ки ҳами мошин хати велосипед қадаржа мебинаш ки мегзара. Намебина ҳаму соф ки гудакҳо ҳама дадам ёчошон рафта истодан гирстакр сатило ӯ параи боғ об намераванд. Ин зарфҳои обкашониву об нигаҳдорианд. Инҷо хонадоне нест, ки анбори чунин обдонҳоро надошта бошад. Дар Аврупо истифодаи чунин зарфҳо манъ шуд ва олимон мегӯянд, пас аз як муддат онҳо аз худ заҳр хориҷ мекунанд. Аммо онҳо барои мардуми Кӯлоб азизанд. Ина 16 январда 77 буд, кам 78 дар рафтесам. Ина фақат инами ду сатл дар гӯшум кашола хати дустам, фақат об мекашам. Дар ҳами кӯчаи пероймае ки гуфти гапҳо айлав баулавай, мардум дар орзуи овай. Ов, фақат ов. Чандест дар Кӯлоб сари ҳар қадам аз камобӣ шикоят мешавад. Бибифай Самадова дар хонаи баландошёна зиндагӣ мекунад. Синаш ба 80 расидааст. Дар хонааш об нест. Маҷбур аст барои об набераҳояшро илтиҷо кунад. Ма як камтири 800 сола навиза гулакҳои нуварсҳо ма меёрам, об мекашан метанам. Чиклаи ова намебинам, бирен дар хонаи мара бибинен. Умивалник ма ова қасам мехӯрад, ки се моҳ шудаи ова умивалник надаид. Ванаи ма ов намеояд, умивалник ма ов намеояд. Дар шаҳрдорӣ ва идораи об танқисии обро тасдиқ карданд. Гуфтанд, талош доранд вазъро ислоҳ кунанд. Як мушкили дигар ин аст, ки дар Кӯлоб оби ошомиданӣ аз обҳои дигар, ки техникӣ меноманд, ҷудо нест. Корхонаи мо фақат барои оби нӯшокӣ об таъмин кунад, лекин боз ҳам такрор шавад, оби ирригатсионӣ ки надоранд. Ҳама дарахтон аз тамоми мавҷудоти зинда ҳамаш аз оби нӯшокӣ, барое ки оби нӯшокӣ аст, ҳамин истифода мебарад дар шаҳри Кӯлоб. Шаҳри Кӯлоб сеюмин шаҳри бузург дар Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва 250 ҳазор аҳолӣ дорад. Аммо норасоии об дар ҳамаи минтақаи шаҳр мушоҳида мешавад. Созмонҳои байналмилалӣ борҳо ба шабакаҳои оби шаҳр кӯмак кардаанд. Ҳамин моҳи гузашта Бонки Рушди Аврупо барои таъмини мардум бо об 15 миллион доллар дод. Вале сокинон мегӯянд, то онҳо бо оби пок таъмин карда нашаванд, бовар намекунанд, ки ин маблағҳо барои онҳо сарф шудаанд. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб. Дар Қирғизистон бори дигар пешниҳод карданд, ки ба чанд ҳамсарӣ ё худ бисёрзанӣ ҷомаи қонунӣ пӯшонида шавад. Ин дафъа ин пешниҳод аз тарафи ҳизби Келечек садо дод, ки талош дорад вориди маҷлиси шаҳри Бишкек шавад. Амалан дар Қирғизистон ва кишварҳои дигари Осиёи Марказӣ чанд ҳамсарӣ вуҷуд дорад. Тарафдорони ин пешниҳод далел меоранд, ки чанд ҳамсариро Қуръон иҷозат додааст ва барои он ки аз чанголи қонун бигурезанд, танҳо бо никоҳи динӣ иктифо мекунанд. Гузориши телевизиони Настоящее времяро ҳамкорам Шаҳло Гулхоҷа тақдим мекунад. Партия выступает за узаконивание двоеженства. Дар Бишкек дар арафаи баргузории интихоботи шаҳрӣ ҷанҷоли калоне сар зад. Яке аз ҳизбҳо, ки дар сабқати пеш аз интихоботӣ барои ба даст овардани курсӣ дар шӯрои шаҳрӣ ширкат мекунад, барои беҳбудии сокинон, аниқтараш занон, роҳи ғайричашмдоштро пешниҳод кард. Бо сабаби мушкили иқтисодиву иҷтимоӣ дар кишвари мо никоҳҳо ва кӯдакони ғайриқонунӣ афзудаанд. Ин мушкили ҷиддӣ барои миллати мост. Ҳизби Келечек ҷонибдори қонунӣ кардани дузанагист ва ин чанд мушкил, аз ҷумла мушкили иҷтимоиву иқтисодиро ҳал хоҳад кард. Яке аз аҳзоби рақиб гуфтааст, ин пешниҳод мухолифи қонун аст, чун кодекси ҷиноӣ чанд ҳамсариро манъ кардааст. Шикоят ба Комиссиони марказии интихоботи Қирғизистон чизеро ҳал накард. Дар ин ниҳод гуфтанд, ки дар суҳбатҳои Абдуқаюмова поймолшавии қонуни интихоботро наёфтанд ва машварат доданд ба милиса муроҷиат шавад. Дар ҳизби Келечек гуфтанд, ки аз рӯи худ пасгаштанӣ нестанд. Ман як ҳамсар дорам, ки бо ӯ дар замони донишҷӯӣ издивоҷ кардам. 4 фарзанд дорем. Нақшаи издивоҷи дуввумро надорам, намехоҳам. Макишев айни замон ишора кард, ки номзадҳо бидуни маслиҳат бо раҳбари ҳизб метавонанд ҳар гуна изҳорот бидиҳанд. Назира Абдуқаюмова беш аз 7 сол ба корҳои хайрия машғул буд. Ҳама мушкилиҳои иҷтимоиро бо чашми худ дидааст, аз ҷумла издивоҷҳоеро, ки мардон бо занон танҳо никоҳи динӣ карда, сипас ҳамсару кӯдакони худро танҳо мегузоранд. Баъзан танҳо тавассути паёмак 3 бор талоқ мефиристанд. Зан дар ин ҳолат куллан беҳимоя мемонад. Ҳуқуқшинос Атир Абдураҳматова бар ин аст, ки баъди комиссиони ҳудудии интихобот ин масъаларо Комиссиони марказии интихоботӣ баррасӣ намуда, шояд ин наворро ғайриқонунӣ эътироф кунад, зеро мундариҷаи он хилофи сарқонун мебошад. Издивоҷи иттиҳоди ягона ё моногамӣ ва ихтиёрӣ байни занону мардон аст. Бар илова, дин аз давлат ҷудо мебошад. Ҳадаф аз ин дасисаи зидди конститутсионӣ марбут ба бисёрникоҳӣ ба хотири ба даст овардани холи иловагӣ аст. Хабарнигорони телевизиони Настоящее время кӯшиш карданд назари сокинонро дар робита ба масъалаи бисёрҳамсарӣ бипурсанд. Тавре маълум шуд, ба фарқ аз занон, мардон аз суҳбат дар ин бора дар рӯбарӯи камера шарм медоранд. Бояд бо як ҳамсар зиндагӣ кард. Қонунӣ кардани бисёр ҳамсарӣ дуруст нест. Онҳо як занро таъмин кардан наметавонанд. Зани дуввумро аз куҷо? Дар кишвари мо ҳуқуқи занон поймол мешавад. Агар зани дуввум ҷудо шавад, ҳимоят намешавад. Пештар бар асоси қонун ҳақ дошт дар сурате ки шавҳараш алимент надиҳад, ба додгоҳ муроҷиат кунад. Агар тавонад, бигзор 5-6 зан гирад. Вале феълан сокинони пойтахт шӯхӣ доранд, ки агар ҳизби Келечек дар интихоботи шаҳри Бишкек пирӯз шавад, хоҳишмандони бисёрзанӣ ба ин шаҳр мекӯчанд. Аммо ҳуқуқшиносон исрор меварзанд, ки масъалаи бисёрзаниро на шӯроҳои маҳаллӣ, балки мақомҳои олии давлат ҳал мекунанд. Шерали Абдулқайсов, ҳунарпешаи мардумии Тоҷикистон, рӯзи 12 июл дар синни 70-солагӣ даргузашт. Ба гуфтаи наздиконаш, Абдулқайсов чанд рӯз боз дар шифохонаи қарияи болои шаҳри Душанбе бо аломати бемории COVID-19 бистарӣ буд. Абдулқайсов дар филми «Марди роҳи Давлат Худоназаров» нақши асосиро бозид ва дар солҳои 1980 шӯҳрат ёфта буд. Бинандаи арҷманд, ин хабари охири барномаи имрӯз аст. Ташаккур аз шумо, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Матлабҳои дигар дар сомонаи радиои Озодӣ cw.ozodi.org гузошта шуданд. Гузоришҳои видеоӣ дар Озодӣ видео аст. Худоҳофиз.